Отаҷон, дӯстут медорам. Ягон чизе дар кор нест, фақат як ҳафта, тамом. Ҳамонам дар рӯзи оиладоршавӣ. Ки ба сари баланд, ба шукргузорӣ буд, ки духтари ман ба обрӯ шукад. Бисёр гапҳо шунавидестамо, ба собуни духтари оча ҳеҷ касар нашудесе, фаҳмидести гап ма? Мара мегуфтанд, спонсори ту кие, ки ту тоб рафтӣ? Амхи одамои кӯчак мегуфтанд. Ман сахтии очама дидагиам. Ҳамин қадар мегӯм, ки Худованд садсолаҳои дигар ҳамин хел дар бари мо боша. Ответ додум. Дар ҳамаи шабакаҳои иҷтимоӣ ромад. Имрӯз чӣ? Не, шукронаи Худо. Мекунанд танқид, албатта, ки ба лицои ҳуи хучо намекунад, ки моро бибинам, маҳкама мекунанд, закрытый аккаунтҳо мекунанд. Наметарсед, ки душмандор мешавед? Душмандор ҳастам, акай Рустамҷон, яке кӯшиш мекунам. Салом алейк. Шинохтам лицои асосишона, мақсаду ниятҳову феълу рафторшона мебинам, намехоҳам, ки ба худам душман харам. Бародаро, ира медонед чия? Я почки ай фирмаи Арабис миёд мегӯянд. Ин метавонад санг намаки гурдуҳои шуморо бирезонад ва ҳамчунин воспалениеша бигирад. Бародарое, ки приступ мехӯранд гурдуҳошо, метавонад, ки табобатш кунад. Марҳамат, бародаро, кадме бихоҳад, ки Арабис миёд почки ай Шифофармо заказ кунад, дар комментария даромада плюс монда, худи ҳозир мо маълумоти бештару хубтар дар личкаи шумо равон мекунем. Муҳоҷирони азиз, агар айни ҳол моро тамошо доред, мо ба шумо як тавсияи хуб дорем. Аҳамият дода бошед, мо муддати дароз аст, ки як ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Ширкати Баха метавонад, ки барои документҳои шуморо тахт намудан, шуморо ба граница бурда, бо сари баланд ба ҷоятон баргардонад. Пас бемалол метавонед, ки ба Баха муроҷиат кунед. Бисёр ҳам ширкати боваринок аст. Марҳамат, ширкати боваринок, ширкати Баха. Як саломи гарм нисори якояки шумо, тамошобини ҳамеша фаъоли канали Меҳробро. Инак фурсат даст дод, дида ба дидор расидем. Дар барнома бо шумо ман, журналист Рустам Азимӣ. Имрӯз барномаи мо меҳмон дорад, оне ки дар топ Инстаграм тавонист, ки дар як муддати кӯтоҳ ном ба номаш гардад. Биёед, бо дидани чеҳрааш аллакай пай мебаред, ки дар бораи кӣ гуфта истодаем. Ана духтари оча, пари пайкари оча. Саломат бошед, акаҷон. Салом, дӯстони азиз. Ташаккури зиёд, ки ман ба барномаи худтон даъват кардем. Бисёр ҳам барномаатонро тамошо мекардем, як барномаи хуб буд. Хурсандам, ки дар барномаи шумо ман имрӯз иштирок дорам. Ташаккур ба шумо. Саломат бошед. Аз он ки шумо даъвати моро пазируфтед, вақти қимати худро сарф карда, аз Кӯлоби бостонӣ ба Душанбеи нозанини мо омадед. Акаҷон, барномаи шумо лоиқ арзишҳои айда зиёд аст. Ташаккур, хоҳари азиз. Саломат бошед. Пеш аз оне ки барномаро шурӯъ кунем, бояд мардум донад, бо чӣ ном шуморо муарриф кунем? Ана духтари оча. Дӯстони азиз, агар мехоҳед, ки барномаҳои мо зуд зуд бо чеҳраҳои номдору номварзи кишварамон пешкаши шумо гардад, пас аз шумо як хоҳиш: авиакассаи Манижа авиакассаи мост. Бемалол шумо метавонед, ки билет харидорӣ намоед бо нархи арзон, скидка ҳам дорем. Биёед, Золушка, биёед, шуморо номатон Золушка гӯям. Мешавад, акаҷон. Ана духтари оча, пари пайкари оча. Ин шиорест, ки ҳама рӯза метавонем, ки дар интернет шоҳид гардем. Агар мабоду Шабнами Сурайё маҳз ба хотире ки шеъри ӯро шумо истифода бурдед, ба як тарабхонаи беҳтарин даъват созад, рад месозед ё меоед? Не, апай Шабнам ҳамшаҳр аст, мерем. Ҳунарашро дӯст медоред? Бале, беҳад. Ҳунари тоҷиконаву орифона дорад, ки дар тамоми дунё номбардори зани тоҷик, сарояндаи тоҷик аст. Шукри Худо, ки сабаб аз ҷониби Худованд, махсусан ҳамон мусиқӣ ҳамо шуд, ки ман ном ёфтам, дар чеҳра ёфтам дар Инстаграм. Яъне ҳамин суруд баромаду шумо пайдо шудед. Топ Инстаграм, яъне ки топ Инстаграм Золушка. Як якбора шумо дар топ пайдо шудед. Одамо чӣ қадар маблағ сарф мекунанд, одамо чӣ қадар кӯшиш мекунанд, ки дар топ бароянд, вале натиҷа намедиҳад. Шумо чӣ сирреро медонед, ки якбора дар топ ҳамарӯза? Саломат бошем. Беҳад саволтон маъқул шуд, ака Рустамҷон. Инсоният пешае ки кор ба худаш як цель мемона, як мақсад мемона, бояд аз мақсади мондагии худаш 1000% бовар дошта бошад, ки ман ин корро метавонам. Худо ба шукр, ки аз хурдӣ, дар вақте ки мактаби интернат мехондам, ҳамин ҷодаи санъат дар дили ман буд. Шукри Худо, ки ман ҳамин ҷодаро пеш гирифтам, насиб монда буде ва шукр, ки муваффақ шудам. Ташаккур. Вале кам духтарон ёфт мешаванд, ки дар Инстаграм пуртоқатӣ кунанд. Мақсад, аксарият блогерҳое буданд. Шумо наметарсед, ки шуморо ҳам душманон ҳамин хел аз топ дур мекунанд? Ака, зиндагии ҳар кас бояд сар ба кори худаш кунава. Ма занҳоро беҳад эҳтиром мекунам, барое ки пешаи ма ӯ риштаи пешсафи инстаграм ва ё буданд. Ма ҳурматшон мекунам. Ба фикри ма, ки дар инстаграм ҳар кас дӯсти хича дора, ҳар кас душмани хича дора, ҳар кас муваффақияти хича мехоҳад. Барои ин қадар ма аз худам боварӣ дорам, ки иншоаллоҳ ба сарбаландӣ то охирам хали мерам. Фақат росташро гӯед, бештар аз ҷониби мардум неш мезананд ё ин ки таъриф мешунавед? Росташро гӯед. Ё ҳарду. 50-50 ё ин ки 70-30? 50-50. Бештар аз он ки хейтерҳо шумо бо ҳамла мекунанд, гапҳои ноҷо менависанд, чӣ калимаҳояшон дар зери зеҳни шумо мебиёяд, аз ёдатон намеравад? Бисёртар барои ҳамин дандони ма меган, ака. Шукронаи худо, ма ягон нон надорам. Бисёртар саволошон дар таи комментҳо, ака. Ма умуман коммент намехонам. Дар таи як комментош яке чилик мерава, медорам, ки э, ами ту дандон дорӣ, меган. Шукри худо, ки дандон ҳаст. Дандон ҳаст. Хайр, ҷавоби аблаҳон сукут, мо аҳамият наметем. Баъд касоне ҳастанд, ки моро ҳар гап меган, бо касоне ҳастанд, одамое ҳастанд, ки мефаҳманд, пешгирӣ мекунанд ами гапҳоро, ки наген ами гапҳоро. Асами ҳар банда худованда ё бо пушти мо намегиранд. Бале, шумо бо либоси миллӣ рӯи наворҳоятон баромадед ва ҳамагӣ шуморо маҳз бо либоси тоҷикӣ, тоҷикона, яъне ки дӯст доштанд. Шумо либосатонро иваз карданӣ нестед ё ки ҳамин? Зан, модари тоҷик бояд аввалан аз сари либоси тоҷикона. Ман дар мобайни юмрон дар инстаграм дорум, ман намегум надорум, дар мобайни инстаграм дорум, ки видеоҳое ки юмрай, ханда, шӯхӣ, лек мақсади ма ҳамин инстаграмда нишон додани ҳунарҳои мардумия, намунаи либосҳои миллӣ. Зан тоҷики худмона бояд ам либоси миллиш бишноса. Шукр, ки ман ам либоси очагӣ баракат ёфтагиём. Ин қадар либосҳои зебандаро шумо аз куҷо мегиред? Бепул медиҳанд ё ба пул? Ҷиянда ё банда не, як одамҳое ҳастанд, ки бепул медиҳанд, одамҳое ҳастанд, ки пул қатӣ, ҳар хел. Мо шунидем, ки ба наздикӣ Золушка шавҳар мекунад. Ой, барак надорам. Рост аст? Насиб монда, кай ки боша, ака. Ҳеҷ вақт тем бол духта бояд аз шавҳар, аз зиндагӣ нагрез, акаҷон. Насиб монда, кай ки боша, иншоалло ки мешавад. Хостгорҳо ҳастанд? Ҳастанд. Изҳори муҳаббат мекунанд? Бисёр. Дар социальный сетьҳо ҷавоб медиҳед? Мада ганда маъқул ё ки эфиро медорам, мара намегирӣ гуфта, лек бояд аҳамият натиҳем ку. Ма ҳар яка дунё ма мегирам, ма мегирам, ма дар худам чӣ обрӯ, чӣ қадр пайдо мекунам? Боре наворҳои шуморо ба риштаи танқид кашида, ҳавои шуморо хароб карда буданд ва шумо взрыв шуда ба онҳо ответи сахт додаед? Шудаги ай чиз. Ман беақл будам. Ози фикр мегӯм, ки ман аввал бояд аҳамият намедодам, акай Рустаме, ки намеша вақта вай карда, бояд я ответ бидӣ ку, баъд мефаҳмам. Я духтарак будам халива, лекин ответ додум, дар ҳамаи шабакаҳои иҷтимоӣ ромад. Имрӯз чӣ? Не, шукронаи худо, мекунанд танқид, албатта, ки ба лицои ҳуи хучо намекунанд, ки моро бибинам, маҳкама мекунанд, закрытый аккаунтҳо мекунанд, одамое ки аз чӣ хел бугум, хуча нишон наметавонанд дар инстаграм. Ман аҳамият додам, ки сарояндаҳо, хусусан чеҳраҳое, ки дар самти интернет ҳастанд, агар ки даҳсолаҳо кӯшиш кунанд, бо ягон корашон популярӣ намешаванд. Шумо чӣ хел духтари интернет шуда мондед? Ба худо додагум, истеза накун зероҳоро. Хайр, худованд сабаб карда, акаҷон, намедонам, рости гап, худам ай худам боварӣ доштам, иншоалло то охирам хеле бовар дорам, ки ҳамчун як зани муваффақ бо планода ҳастае, ки дар доираи ҳамин либосҳои миллӣ берун аз Тоҷикистон номбардори давлату миллати тоҷик шавем, ки фахр кунам, ки ма бугум, ман зани тоҷикам, ман таҳсилкардаи, хатмкардаи мактаби интернатам, ки ҳамчун як сарбаланд бихезам, бугум, ки ман ба обрӯ тамом кардам, ба сари баланд номбардори Тоҷикистонам шудам. Модар дардашонро танҳо худашон медонанд, худои торисар, чӣ азобҳо, чӣ ситамҳое кашида шуморо ба воя нарасонданд, шуморо калон карданд, албатта бидуни падар. Шумо ба модари худ ки зиёд дӯст медоред? Бениҳоят, дайдонда бисёр. Айни ҳол моро тамошо карда истоданд ва ба модари худ чӣ гуфтан мехоҳед? Ин қадар азоб кашид, ин қадар агар ғам дода бошед, чӣ гуфтан мехоҳед? Беуда, ки Рустамҷон, нагуфтагиям, ки як шаба он ранҷ, ки модар кашид, бо ду ҷаҳонаш натавон баркашид. Ман сахтиҳо чама дидагиам. Ҳамин қадар мегӯм, ки худованд садсолаҳои дигар ҳамин хел дар бари мо бошад. Ва ин минбар озод аст ва шумо аз дӯстдории худ метавонед, ки ба модари худ барои ғам доданҳоятон, барои ситам доданҳоятон, барои хатогиҳоятон ягон узрхоҳӣ кунед. Ягон фарзанд, ягон зиндагӣ беғам, бедушвориҳо, беазоб намешавад, акаҷон. Ғам додагит бошем, очаҷон, сидқан маро бубахш. Раҳмат, очаҷон, ки мара, агар амити мара деста бошен, иншоалло, ки мебинен. Раҳмат, очаҷон, ки мара ба дунё оварден, дар сахтиву дар пастиву дар баландиҳои зиндагӣ қати ма буден. Худованд сартона айсан бигардона. Худо бар шукр, ки дорумтон. Ҳаёти ҳар яки мо як олами аҷиб аст. Гоҳе меафтем, гоҳе мехезем. Зиндагии Золушка аз аввал рӯзҳои хуб зиёд дошт ё ғаму дарду интизориаш? Зиндагӣ, акаҷон, бе пастию баландӣ намешавад. Назари Худованд дар пастияй. Хеле азобо, хеле ранҷи бепадарӣ, хеле пастию баландиҳои зиндагӣ ай хурдӣ дидам. Ба ғам вай шидам, акаҷон. Шукронаи Худо, ки ози ҷуброн шудаистай. Худам оста оста ба зинаи ами шоу бизнес қадам мондестам ва кӯшиш кардаистам, ки дар оянда як зани муваффақ бошам, ақаллан зараям бошад, дастгири мучаҷонам бошам. Ба орзуятон расидед? Шукри Аллоҳи меҳрубон, расидаистем. Рӯзои нағз аз пеш. Ғайр аз ин боз чӣ орзуҳо дар дили шумо гул мекунад? Дар наворҳоям гуфтагим, то даже дар барномаҳо, чандин барнома гуфтагим, ки мехоҳам Донишгоҳи миллии журналистика, ҳамчун як чеҳраи муваффақе, ки машҳур шудан осон, акай Рустамҷон, валекин маҳбуб шудан қинд аст. Мехоҳам, ки ҳамчун машҳур ҳастам, шукронаи Худо, зараям бошад, мехоҳам, ки маҳбуб шавам, ки ҳамо хайтро бо гапҳои хуб нависанд, аз ҳамин навиштҳое, ки безеб мекардам, пушаймон шаванд, ҳамчун як инсон, як шахсияти хуб ёдум кунанд. Бале, дуруст. Дар тӯйҳо ба ҳайси ровӣ борҳо шоҳид шуда будем. Дар ин самт чӣ хел роҳи худро пайдо кардед? Магар журналистед, ки аллакай шумо гуфтед, орзуяшро дорам? Орзуяшро дорам, дар оянда планомон ҳаст. Ягона мақсади ман ҳамҷое, лекин будак ҳамихе гап дар хондан несте, ки именно ту журналистика бошӣ, баъд метавонӣ, ки дар туя баромад кунӣ. Буд дар дили ман, дар орзу ман талантша доштам. Худо ба шукр, ки муваффақам шудам. Ҳозиро туй мерам, шукр, ба ҳайси ровӣ. Беҳтарин. Вале орзу доред, ки журналистикаро бо сари баланд ба итмом расонед? Ҳатман, иншоалло. Интернет ҳам ном медиҳад ва ҳам доғ. Наметарсед, ки душмандор мешавед? Душмандор ҳастам, акай Рустамҷон, яке кӯшиш мекунам, ки ягон раҳи бирам, ки душман хатогӣ мара наёбад. Ма кӯшиши асосии ма ҳамие. Ма то ҳат дар ки ҷое бишинам, бихезам, нигоҳ мекунам, ки ягон кас ягон нохатои мара наёбад, барое ки ман ҳамчун як зани либоси миллӣ қати муваффақ намехоҳам, ки зарраям бошад. Хай, Инстаграм ба хейтер намешавад, душман намешавад, лекин дар ҳаёт, дар аён, дар мобайни чашми мардум мехоҳам як духтари намуна бошам, ки бигӯянд, ки ҳамихе, ҳамихе аҳсан, ки ҳамихе популярный, ки ҳамихе машҳур топаю, лекин ягон кори нито намекунад, шукр. Бале, дуруст. Ошиқ шудаед? Фақат ошиқ ба хидма, ба очаҷонам. Ошиқӣ дар кор нест. Ман агар ошиқ мешудам, акай Рустамҷон, ба ин мартабаҳо, ба ин зинаҳо намерасидам. Фақат ошиқи хидма, очаҷонам. Агар ошиқ мешудед, дар гӯшае нишаста гирьяву мотам бардошта мешудед. Бале, дуруст. Бо одамони зиёде рӯбарӯ шудем, яъне ки хулқу атворашонро аллакай шинохтед. Зуд фосила гирифтед ё ки ҳоло ҳам дар, чӣ мегӯянд, дар анам байни онҳо? Акаҷон, соҳаи шоу-бизнес бедушман, бебахилӣ, берақобат намешавад. Салом алейк. Шинохтам лицои асосишона, мақсаду ниятҳову феълу рафторшона мебинам. Намехоҳам, ки ба худам душман хара. Мегам ку ассалому алейкум, ака, акпа, ё ки ҳурмат мекунам, барое ки ман аҳамият метам майдаи майдашон. Ман таваллудам 2006. Апа, ака аҳамият метам, лекин дар назари хеле ман фосила меандозам. Албатта, ки ҳеҷ кара проблема намефорад. Шуморо аҳли санъат, хусусан чеҳраҳои маҳбубу машҳури кишвар, хеле ҳам зиёд дӯст медоранд. Медонед? Медонам. То қатман гап мезананд, ҳамчун мотиватсия, ҳамчун дилбардорӣ мекунанд, ки оянда дори ту, духтара. Ҳамчун ами қастаржи кор кардагимон, маълумоте ки дорем, чашмони ту намоён аст, ки ту оянда дорӣ. Бале. Дар пешравиятон кӣ кӯмак мекунад? Албатта. Харҷу масраф зиёд мебинем. Очаҷонам. Мара мегуфтанд, спонсори ту кие, ки ту тоб рафтӣ? Одамои кӯчак. Мегуфтам, ки шукри Худо, очаҷонам. Албатта, аввал дуо. Инсоният бедуо намесабзад. Дуои очаҷоном, баъд апам, ҳамин ду нафаре буданд дар зиндагии ма, ки ай ҳамада дугонаам, наздикам, спонсорам, тамоми як стимби сахтам, ки дар барам буданд дар паси баландиҳо ҳамчун спонсор. Очаҷоном фақат дуои нек метавад. Шукр, ки ба дуои ама очаҷоном, ки ман ба ин мартабаҳо рафтесам, иншоалло ида боло мерам. Дуои очаҷоном, расход, пул ҳамаи очаҷоном мекунам. Падар чӣ? Бисёриҳо, акаҷон, медонанд, ки ман ай 20 рӯзагӣ падар ма ёд надорам. Ман дар мактаби интернат калон шудагиам. Ман чишмаҳои кадом очама дидам, акай Рустамҷон. Дар ин ҳолат, ки мо шунидем, ки шумо падарро надидед, ба сери умуман намедонед, надидед меҳрашро, метавонед, ки аз минбари озоди мо як пайғоме расонед ҳамчун як фарзанд? Отаҷон, дӯстут медорам. Ягон чизе дар кор нест, фақат як ҳафто, тамом. Ҳамонам дар рӯзи оиладоршавӣ. Ки ба сари баланд, ба шукргузорӣ буд, ки духтари ман ба обрӯ шукад. Дӯстони азиз, имрӯз ба шумо тавсияи хуб дорам. Шумо мехоҳед, ки аз Москав ё ин ки аз Московский область ба Тоҷикистон бор равон кунед, ё ин ки аз дохили Тоҷикистон ба Москав бор равон кунед, ман ба шумо як ширкати боваринок, ширкати Абдураҳмонро тавсия медиҳам. Аллакай бачаҳои мо борҳои худро аз Тоҷикистон ба Москав равон карданд. Ва фаромӯш накунед, ки доставкаҳояш ройгон мешавад, агар ки дар ҳаҷми 200 кило бор дошта бошед. Ва инчунин дар дохили шаҳрҳои Москва то 120 килограмм боратонро доставкааш ройгон то дари хонаатон бурда мерасонанд. Рақамҳояшонро дар рӯи экран мегузорам, бемалол занг занед. Ғамгин нашавед, иншоалло, падар дар рӯзи хурсандии шумо ҳатман иштирок мекунад ва ин навори моро ҳатман ки дида, шояд ба шумо занг мезанад. Иншоалло, боварӣ дорем. Аз ноумедӣ бас умед аст поёни шаби сиёсат. Мегӯянд, ки агар одам то ғамзада набошад, ин ашкҳо аз рӯяш ҷорӣ намешавад. Шумо дар зиндагӣ зиёд интизориву азоб. Ман, акай Рустамҷон, ай берун механдам. Мара мебинанд, мегӯянд, аида духтари вай нест, не ки коре мекунам, ки сири ғами мада як кас дигар шарик нашавад, дар пеши ягон душман ғамгинӣ ма вай нашавад, ки нага, ки ғамзадаи хеле. Ман, шукри Худо, шукр шудаг нестм. Ягона ғами дарин ман ба хотири утамай, ки надидамаш. Ман интернат хондагим, не ки, шукри Худо, ман дар ҳамаи барномаҳо мегӯм, ки интернат мора хушрӯ нигоҳ мекарда, ки меҳри падар набуд. Ғамгин нашавед, зиндагӣ ҳамин аст, идома дорад ва Худо кунад, ки ояндаи шумо дурахшон бошад. Иншоалло, бовар дорем. Золушка, кадом контент ба шумо бештар обрӯ ва ном дод, ғайр аз духтари оча будан? Либоси тоҷикӣ. Либоси тоҷикӣ. Ва мебинам, ки бо блогерон шумо ҳамкорӣ мекунед ва риштаи ҳамкорӣ доред. Бо онҳо ҳамкорӣ кардан ҳам ба шумо ягон обрӯи дигар зиёд карданд? Просто мара мардум бисёре аз ман ин хеле мардумаку дӯст фикр мекунам, акай Рустамҷон, ки ягон хатогӣ одама дид, ҳамчун дӯст буга. Мара гуфтанд, ки обрӯд баланде, ба либоси миллит бисёр шинохтаи. Просто гуфтам, қадри хита пас кардӣ. Дар видеоҳое буд, ки юмор кардам, ака, бе юмор намешава, лекин кӯшиш ба харҷ медиҳам, ки юмор дигар накунам. Албатта, ки ба либосҳои миллӣ, ба барномаҳо, ба маҳфилҳои бахт дар дили мардум ҷой ёбам. Яъне ки ин чизҳо ба шумо як имиҷи дигар медиҳад. Вақт замоне ки шумо як навор пешниҳоди мардум гардонидед, шумо гуфтед, ки ба ман як камерачи дар кор аст, ки корҳои маро монтаж кунад. Ва ҳамин навори шумо, фикр мекунам, ки дар топ баромаду бисёриҳо зери он шарҳ навиштанд. Бо чӣ мақсад камерачи гуфтед? Ака Рустамҷон, ман ҳамчун сторис кардам, дар як студия будам, овоз малай кардам, гуфтам, ки ҳамчун монтаж видеои маро ҷобаҷо кунад. Шер буд, шер дар бораи зиндагӣ буд. Баъд як сторис кардам, мобайни 10 минут шид, ки ягон 10-15 нафар роӣ кард: «Э, духта, чӣ гапа?» Дидам, ки дар ҳамаи сайтҳо бо як хай хайтро чандин нафар буданд, ки мара ответ додан, як чиз соскара гирифтаги, мега: «Бес, бес, бес, чин, чӣ гапо?» Мақсади ман чиста монтаж ҳамкорӣ кардан буд ба камерачине, ки Мардум дига хеле фаҳмидаанд. Ташаккур. Ва бахши дигари мо унвон дорад, ки саҳнасозӣ, ва мо дар ин ҷо ҳама ҳунару маҳорати меҳмонҳои барномаамонро месанҷем. Кани бубинем, кани шумо аз уҳдаи суруд хондан, аз уҳдаи саҳна сохтан мебаред ё не. Ин шарт ҳатмӣ ва зарур аст, ва шумо бо агар ман чӣ пешниҳод гӯям, шумо бояд дар ҳамин се шарти ман иштирок кунед. Кӯшиш мекунем. Розиед? 100%. Суруд хонед. Аз кадом сарояндае ки мехоҳед? Суруд хондана нағз мебинам. Ба фикрам, ки иқрикам боша, метавонам, лекин иҷро мекашам. Майлаш. Суруди дӯст доштам, апаи Шабнами Сурайё. Ана духтари оча, пари пайкари оча. Ҳамин сурудай. Рости гапу қазиёт намедонам, ки шиёр май. Дӯст медоред. Саҳнаи дигари мо: шумо нақши духтареро бозед, ки ба ишқи нафаре мубтало шудаасту ва мехоҳад, ки ҳамон ҷавон аз он ӯ бошад. Одим кунам? Сини шумо кун мешавад? Албатта, мешавад. Роли актриса гара бисёр нағз мебинам. Шумо ҷавони дӯстписари ман. Бале. Ман имрӯз ба хулосае омадам, ки миёнамон ҳар чизе буд, дар гузашта монад. Маро падару модарам аллакай бо духтари дигар номзад карданд ва ба наздикӣ тӯй дорам. Узри зиёд. Ҷон, мақсади мо хел набуд ку. Ту ваъдаҳо додӣ, ки мо оиладор мешавем. Ваъдаҳоя чӣ шуд, Рустам? Маро бубахш. Дӯстат медорам. Дар ҳақиқат тавонистед, аз уҳдаи шарт омадед, аҳсан мегӯем. Ва сеюм шарти мо: ҷанг шавед. Исмара гӯш кӣ, мегирим, медаронам та. Фаҳмидести гапи мара? Камай пишти ма ғайбат кӣ. Бисёр гапҳо шунавидестамо. Ба собуни духтари оча ҳеҷ касар нашудесе. Фаҳмидести гап ма? Дасту остина бар бизанам ки хай медаронамат. Дар ҳақиқат ӯ актриса аст, дар ҳақиқат маҳорати бой дорад, як дунёест. Мо аҳсан мегӯем ба Саломат бошед. одамоне, ки истеъдоди комил доранд. Ташаккур мегӯем. Ва шарти сеюми мо зарбулмасал аст, ва ман ба шумо як пораи зарбулмасалҳоро мисол меорам, шумо давомашро идома диҳед. Кани дар ин ҷо мебинем, ки шумо ҳозир ҷавоб ҳастед ё не. Сари хама Шамшер намебурам. Сари зулфи Сари зулфи ту нашуду, сари зулфи дигаре. Хубӣ куну Даро парто. И дар сайти ма ҳастай. Нияти нек Ними давлат. На сих сӯзад на кабоб. Об дар кӯзаву Об дар кӯзаву чӣ? Намедонам. Мо ташналабон мегардем. Намедонистед маминро? Саволи дигар: мо дар чӣ хаёлему Ту дар чӣ хаёлӣ? Фалак дар чӣ? Фалак дар чӣ хаёлӣ? Фарзанди хуб боғи падар, фарзанди бад доғи падар. Забон донӣ Албатта ки ҷаҳон донӣ. Аз гаҳвора то каҳдон мегана хеле. Аз гаҳвора то ба гур чистон. Як ғор, ду мучғор, ду светофор, ду думби мор, болош алафзор. Чист? Чӣ? Як ғор, Як ғор, ду мучғор, ду светофор, ду думби мор, болош алафзор. Наход ҳаминро надонед шумо? Ҳама рӯза мебинед, ҳама рӯза шоҳид мешавед. Кала. Чӣ хел? Як ғор кадом аст? Даҳан. Ду ғор? Бинӣ. Ду светофор? Чишм. Ду думи мор? Қош. Болош алафзор. Бисар. Аҳсан мегӯем, дар ҳақиқат тавонист. Саломат. Ва тез гӯяк. Марҳамат. Мумкин ки Азбаски тамошобини мо ҳам хурдсолон ҳастанд, ҳам калонсолон ҳастанд, мо мехоҳем, ки дар барномамон ҳама анамун чӣ мегӯянд, характеристикаи дӯстдоштаи мардумро дар саволҳои мо ҷорӣ кунем. Шумо ягон табги ман қафош тез тез бикун. Ше шонаи шамшодӣ, ше шиноси шамшодӣ, ше набошад, дониш нест, шавқу хушу хониш нест. Дуруст. Тез гӯед. Нест. Ше шонаи шамшодӣ, ше Тезтар. Тонмака. Ше шонаи шамшодӣ, ше Ше шиноси ше шиноси ҳамшодӣ, ше набошад тонам. Хотима бахшем, ки ягон гапи дигар нагӯед аз саросемагӣ. Ва чӣ пайғому чӣ гуфтание доред, ки мо то имрӯз савол надодем? Аввалин дараҷа миннатдорӣ хидмат ба Меҳробро. Мерасонам, ки ман дар барномаи хушрӯи, хандовару аҷоибу шавқовари худаш даъват кард. Ҳам хандидему, ҳам гиристем. бале бале Лаҳзаҳои хубу ганда даид овардем. Раҳмат ба шумо, акаҷон. Қадар мегӯм, ки зинда бошем, зинда бошед. Сипоси зиёд, ки моро даъват Саломат кардед. бошед ва мо аз номи кулли подписчиконамон ба шумо арзу миннатдорӣ баён месозем, ки Саломат бошед. даъвати моро пазируфтед. Бисёриҳо менавиштанд, ки Золушкаро ба барнома даъват кунед. Инак орзуи шумо амалӣ ёфту ӯ меҳмони барномаи мо гашт. Саломат бошед, ки маро даъват кардем дар барномаи худтон. Дар и барнома кай меҳроброшон ягон хеле чита одами ба қадр набошанд, даъват намекунанд. Шукр, ки маро даъват кардем. Миннатдорам як бори дига. Аямо худи Кӯлоб омадам махсус дар барои ин барномаи шумо. Саломат бошед, зинда бошед. Саволҳои хубам додем. Ман мехоҳам, ки дар охир ана ҳамон шиори худро бигӯед, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст кунем. Ана кӯҳаму духтари оча, пари пайкари оча, ина ҳаст мохи. Ана духтари оча, пари пайкари оча. Ташаккур, аҳсан мегӯем. Саломат бошед. Ногуфта намонад, ки суҳбати гарму самимии мо бо хонуми Золушка, духтари интернет, дар тарабхонаи Бону баргузор гардид. Ба шумо хӯрокҳои болаззат лозим аст, пас тавсия медиҳем, ки ба ин ҷо биёед, бурд хоҳед кард. Тансиҳату хотирҷамъ бимонед, хайр.